Ассалому алейкум ба ҳама бародарҷоно. Медонед ки ситуатсия на танҳо дар Москва, дар тамоми Россия ситуатсия чӣ хел безебай ва айрӯи чӣ. Аллоҳ ӯ беақлора хор кина айрӯи ва ё 2-3 миллион мардими тоҷик страдат мекуна. Ма чӣ гуфтанем бародарҷонои ма, ҳами 2-3 моҳ старатсия кине шавгардӣ умуман накине, барое ки ин миллат моро и так бад медид. Ҳами ситуатсия ода повод мешава ки ягон татона ягон кори безеб бикунанда. Мақсад ки шаҳракое ки майдае ку мисол деревниҳое ки тоҷико зиндагӣ мекунанд, як кас ду касе уҷа ирсо бисёртаранд. Ай сабабе ки мисол ҳами ситуатсия шудагия метавонанд ягон кори ноҷо кунанда, ягон тата худо арӯз накунад мекушанд ягон кор. Ҳами ситуатсия шуто ба нашава саратсия кине шавона умуман нагарде, шавона умуман набурой. Барое ки мегум ку ё хидмона и так бад медиҳанд. Ҳозир мисол повод шудагия барои ҳавайё ки любой кора бикунанд. Тамоми корое ки тоҷико кор мекарданд, ҳозир тамоми ҷора бисёр ҷоша крайники тоҷикоро маҳкам кесанд. Такси чие ки мисол заказ мекунанд, мегӯяд тоҷик бошӣ, заказа атминид ки мисол ман теда намерам. Ягона хоҳиши ман ҳамеае ки шавгардӣ накине. Ай шумо ай ҳаматон илтимос да, шуморо падару модаротон дар хона жда дора. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша мардими ғариб.